бо қаноатмандӣ аз пешравиҳо ва тараққиёти бонизоми иқтисодиёт мардуми шарифи ноҳияи Ҷаббор Расулов бо ташкили чорабинии идона таҳти унвони истиқлолият саодати мост ҷашни 33-юмин солгарди истиқлолияти давлатиро бо комёбиҳои беназир истиқбол гирифтанд. Намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят ва роҳбарияти ноҳияи Ҷаббор Расулов оид ба аҳамияти ин санаи таърихӣ ва талошҳои фарзанди фарзонаи миллати тоҷик, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар роҳи расидан ба сулҳу субот ёдоварӣ намуданд. таъкид доштанд ки дар зарфи 33 соли истиқлолияти давлатӣ тибқи иқдомҳои пайгиронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ноҳияи Ҷаббор Расулов ба рушди иқтисодӣ ноил гардида, корхонаҳои нави истеҳсолию саноатӣ, муассисаҳои замонавии таълимию тиббӣ, роҳу пулҳо бунёд, садҳо нафар бо ҷойи кор ва маоши муносиб таъмин гардиданд. Ҳамчунин дар чорабинии идона меҳмонон аз шаҳри Беговоти ҷумҳурии Ӯзбекистон иштирок намуда, кулли сокинони ноҳия ва дар симои онҳо кулли сокинони кишварро бо истиқлолияти давлатӣ муборакбод намуданд ва аз дӯстиву ҳамкории ду давлатӣ ба ҳам дӯсту бародар ҳарф заданд. дар рафти чорабинӣ як қатор кормандон ба хотири саҳми арзанда доштан дар рушди соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ бо сипоснома ва тӯҳфаҳо қадрдонӣ гардиданд. бояд қайд намуд ки маҳз бо шарофати истиқлолияти давлатӣ Тоҷикистон имрӯз дар фаъолияти созмонҳои бонуфузтарини байналмилалӣ узвияти комилҳуқуқ ва як овози баробар дорад. дар ноҳияи Ҷаббор Расулов ҳамаи бахшҳо рушду нумӯ намуда 33 соли соҳиб истиқлолӣ барои мардуми меҳнаткарину сарбаланди ноҳия давраи дастоварду комёбиҳо гардид ва имрӯз шароити мусоиди зиндагӣ ба ҳар нафар муҳайё аст. бо шарофати истиқлолият ва сулҳу ваҳдати ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми манотиқи кишвар аз ҷумла ноҳияи Ҷаббор Расулови вилояти Суғд корҳои созандагиву бунёдкорӣ вусъат гирифта то 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд ва таъмиру навсозӣ беш аз 270 иншоот ба нақша гирифта шудааст. аҳли зиё, кормандони касбу кори гуногун 33-юмин солгарди истиқлолияти давлатиро чун ҷашни расидан ба орзуҳо, ободию озодӣ ва шодиву оромӣ истиқбол гирифтанд. барномаи фарҳангии ноҳия ифодагари амну субот, шодиву шукргузорӣ аз истиқлолу ваҳдат, талошу кӯшишҳо баҳри зиндагии осоишта буд. сокинони ноҳияи Ҷаббор Расулов пиру барно то дергоҳ истиқлолро истиқбол намуда, шукр аз давлати озоду обод намуданд.